дар доираи бозиҳои ҷоми кафа 2021 байни футболбозони то 15 сола имрӯз дастаи мунтахаби тоҷикистон бо дастаи мунтахаби Эрон вохӯрда бозиро мусовӣ анҷом дод. Ҳоло Али Раҳмонинажодро мебинем ки голи аввалинро ба дарвозаи дастаи мунтахаби тоҷикистон зад, аммо футболбозони мо ба худ омада ҳуҷумро ташкил карданд ва дар натиҷа маҷбур карданд ки дар муқобили Нӯъмонзода қоидаро вайрон кунанд ва тӯбро аз зарбаи пеналти Абубакр Сулаймонов, капитани дастаи мунтахаби тоҷикистон, ба нишон расонид. Ин ду голе буданд ки дар зарони ин вухӯрӣ зада шуданд. аммо дар рафти бозӣ футболбозони ҳарду даста имкониятҳои голзаниро доштанд. аз ҷумла футболбозони дастаи мунтахаби Эрон хеле ҳуҷумҳои барқвори худро ташкил карданд. дар ин муқобил футболбозони мо ҳам дар як сабку манзалати воло ҳуҷумҳои худро ташкил карданд, вале ба гол задан қодир нашуданд. ҳоло ки мо дидем инҷо зарбаи Билол Бобоевро ки дарвозабон Амирмаҳдӣ Баҳманпур хеле хуб онро дошта гирифт. дар натиҷа аз ҳама мушкилии мо дар он буд ки футболбозони мо кӯшиш мекарданд ки бисёр сабку услуби фиреб ё худ ҳамон маҳорати фардии техникии худро истифода баранд. аз ин ро дар бисёр лаҳза онҳо муваффақ нашуданд. дар ҷараёни ин вохӯрӣ Маъсудшоҳ Абдулаҳадов дар ин вохӯрӣ аз майдон ронда шуд ва футболбозони дастаи мунтахаби тоҷикистон аз дақиқаи 65 он тараф 10 нафара бозӣ карданд, вале ба ин нигоҳ накарда мо тавонистем ки бо сари баланд бозиро бо ҳисоби мусовӣ 1-1 анҷом диҳем ки ин ба суди футболбозони мо буд ва мо дар ҷадвали мусобиқот дар ҷои худ боқӣ мондем. боз як ҳуҷуми дигар ки ҳоло шумо мебинем инҷо метавонист бо зарбаи хеле хуб ҷамъбаст шавад, вале ба тӯ футболбозони мо нарасиданд. инҷо ҳолатҳои дигари дидед, ҳамон ҳолатҳое ки гуфтам аз нигоҳи техникӣ бисёр кӯшиш мекарданд ки футболбозони дастаи мунтахаби Эронро дар ҳайрат гузоранд, ба ин ба онҳо муяссар намегардид. ин як лаҳзаи дигаре ҳаст ки барқури дарвозабони мо Абубакр Маҳмудов бо ҳамлагари дастаи мунтахаби Эрон сурат гирифт ва хушбахтона дар ин ҳолат касе ҷароҳат набардошт. футболбозони дастаи мунтахаби Эрон бошад дар 15 дақиқаи охир баъди аз майдон ронда шудани футболбози дастаи мунтахаби тоҷикистон бисёр ҳам қодир шуданд ки ба ҳуҷум аҳлона гузаранд ва ҳуҷумҳои барқвори худро ташкил кунанд. аз ҷумла ҳамин ҳолате ки буд ки онҳо ба гол задан муваффақ шуданд, вале ҳолати нобозӣ ба қайд гирифта шуд. дар поёни бозӣ бошад футболбозони мо як ҳуҷуми хеле аҳлонаи худро ҳам инҷо истифода бурданд ки ҳоло манзури мо мешавад инҷо бубинед чӣ гуна хеле моҳирона аз 2 нафар футболбози мо мегузарад, аммо ин Азиз Зарифӣ буд ба тӯри дарвоза тӯбро зада наметавонад.